бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ ва чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ба нақша гирифта шуда ҳафтае як маротиба гузаронида мешавад. ин навбат озмуни Шоми Турсунзода ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим баргузор гардид. Бояд гуфт ки озмуни Шоми Турсунзода ва Шоми деҳот дар тамоми корхонаву ташкилот ва ҷамоату деҳот ташкил карда шуда мақсад барои дарёфти чеҳраҳои нав ва эҳё гардонидани ҳунарҳои миллии мардумӣ мебошад. Бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, солҳои 2018-2028 ва соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар гӯшаву канори шаҳри Турсунзода чорабиниҳои фароғатӣ истироҳатӣ гузаронида шуда истодааст, ки имрӯз бо ташаббуси маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Турсунзода дар якҷоягӣ бо маркази пешгирӣ ва мубориза бар зидди бемории вируси нарасоии масъулияти одами шаҳри Турсунзода гузаронида истодааст. Мақсади аз ин иборат аст, ки болида гардонидани хотири аҳолии шаҳрмо мебошад. дар ин ҷо аз ҷониби кормандони марказ намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили дузандагӣ, сандуқсозӣ, дуретгарӣ, хӯрокҳои миллӣ, ташкил ва пешкаши аъзоёни ҳакамон гардонида шудааст. бо эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар тамоми гӯшаи канори Тоҷикистон чорабинии намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардида истодааст. чунин чорабиниро ташкил намудаем, ки дар он ҳамаи коргарони корхона чӣ ҳунару маҳорате ки доштанд пешкаш намуданд. дар ҳақиқат эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз як тараф барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии ҳунармандони мардуми кишвар бошад, аз тарафи дигар дар баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва ҳисси ватандорӣ ба ҳунарҳои мардумӣ нақши муассир мегузорад. ҳамчунин дар дигар мавзеъҳои дилхушии шаҳр барномаҳои фарҳангӣ ташкил карда шуда кормандони шӯъбаи фарҳанг бо сурудҳои ватандӯстона таби ҳозиринро шод гардониданд.